Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу дӯстои азизи ман. Мехоҳам як ҳодисаро нақлтон кунам. Нав як ҳамхизматам занг зад. Нав не ҳами сарӣ. То есть як 3-4 соат пеш. Як ҳодисаро нақл кард. Короче дина бегаҳ қатъи кадом духтари узбек телефон қайд чанд қабида гав мезидиян. Баъд вохӯрӣ даъватш мекунад ҳамун духтарак. Меран дар кадом номи каферо оли нависондагиам анда оли ман бачаҳоро роҳӣ кунам гуфтам уҷа. Короче меран дар кадом кафе мешинан мезана. Ана у духтарак мега ки ман як ҳоҷатхонаро мега мехеза ҳоҷатхона медро. Официант мебиёра чека дар пеши ин мепарто чека мекушоя 35,000 рубли Русия. Мехеза мега охи мо қана хурдаем мега кама как чизе хурдаме. ин қана хурдаем хеле ҳаёҳӯй мекунан. қаравулои ҳамун дар дар мебиён намедонам квоя чӣ миллат бошанд Кавказ буд меган. Омадиян ҳам хез задане карян ҳами ҳам хизмат даки. Задяша боз занг задай дааму шави бургадиршона дар стройка кор мекунад. Бургадиршона занг задай ки ман ҳам хеле ҳолат дагалдам. Бургадиршон бурдай 20,000 рубл додай. Короче 20,000 рубл қатъия илоҷ карай уговорит карай веро 20,000 додаю ба ҷонша хай халос карай гирифтай вараша квартираш. Оли дар ҳамун квартира хов задаги сар рӯ ҳама синяк ҳама варам. Ман гуфтам хуб накарян та да ба дили ман карян гуфтам хуб меша та ҳамун гапои безебиш гуфтам тура 35,000 камай. Тура бояд 100,000 рубл дар гарданат мезадан. Ба ақл даст сарат медромад мардаки зандор се гудак дора. Чени манай ина 31 да дромадестай. Чени манай 3 та гудак дора. Ана хауқа сағири бити бои гӯю хали нестай ҳами стройка кор мекуна. Ман гуфтам мемири паъд ҳамун 35,000 давҷа вай гуфтиу гапо ҳамун 35,000 роҳӣ кунӣ хонатон зану гудак да роҳӣ кунӣ очад да роҳӣ кунӣ очад як калоч хараву гудакот ягон кукуруза ягон майки наву турсики наву шотки навхаран шлопки навхаран. Хеле гапои безебиш гуфтум. барои чӣ нақла карисам ман 2 сол пеш дар ҳамин бора видео кардаги будам. Гуфта будам ки ҳами хеле ҳодисаҳо шудеста эҳтиёт кунем. Нигоҳ кунем ки ҳами гап то хурдай омадай бо дар сари ҳамхизмати худам шуда ҳами ҳодиса ҳамхизмати худам да шуда. Дар ҳамин шаву рӯзе ки вазъият ҳами хеле безеба гуфти ҳамун гапо ҷиқида шини дар хона дохил чо мекунам. Ман барои чӣ гапа гуфтем шитоби дигоҳо да дард шавад нараванд эҳтиёт кунанд аз зино дур бошанд. Бачаҳо аз зино дур шавен. Зино баракаттона мепаронад. Якум зино ин хеле шармандатон мекунад шармсортон мекунад хеле азоб дам дучортон мекунад мезананд мекушанд нимкушта мекунанд мепартояндтон ранги ҳама хизмати ман суратча як скриншот кардам гуфтам суратча дави ҷаворо бо дилам сух вече хай ҳам хизмат айбо ҷурай рафиқай серамно гуфтум ки фақат оли сурат та мегирам дар интернет мепартом гуфтум шитоби дигоҳо да дард шава мардум да дард шава. Аквай мана барои чӣ занг задай гуфта ки Исмоил ҳати як гудура мешиносӣ ана биё равем онҷа ҳам пули мо додагира гирем я илоҷ кунем бачаҳоро гирем барем раван пули мана гиранд. Ман гуфтам хай ман аду одама мегум агар ба кала гиранд хай соз раванд нағз некем. Гуфти ҳамун гапо чизе буд дар роҳи ҳамун бад ки буд баъд да рафт тамом эҳтиёт хата дига айси баъда гуфтам ягон кор ягон ҷо нарав. хай нимихе бачаҳо эҳтиёт кунен асо бина бачаҳои хай вай ҳамхизмат ман ёшам не соли мегум бачаҳои ёш вешна ҳами бачаҳои ёш эҳтиёт кунем мегем некем ҳами калонҳо аёдмон мебурӯянд ҳар як калони ахмақай ки бо бачаи ёш дар пеши вай ба номи худо гуфти ҳамун гапо груба говоря бахшиш гӯ мехӯрад дар пеши корои вай. ҳами одамои калон ҳами короро бисёр мекунанд чен бачаҳои ёша. ҳами аз зино дур шавен. Якумш ки зино бе имонтон заиф мешад баракатон мепара. Гуфтиу гапо охи ҳама наҳсиву касофатитон айрӯи ҳамун зинокоритонай. аллоҳ ёру мададгортон. умедворам ки ба ягон кас дарси ибрат шуди суханои ман. ягон кас мумкина баъди ҳамин гапои ман аки ҳуш дар сараш зана. ҳай дуо мекунем бачаҳои ёш аллоҳ ҳидоятон куна барои рост. бо бачаҳои ёш гуфтум мардуми ғариб аллоҳ ҳидоятон куна барои рост. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.